Салому алейкум. Э, Мадинаи Мошарифи Оталаи се ном дорӣ, арседа кадомиш ки нашиносанд, бишиносанд. Рутасиё нака, як холашка видеои рӯбарӯ рӯба аму зиндагиҳои мардума рӯбарӯ рӯбарӯ зиндагишона вайрон кардӣ. Рӯ ки ма выбор кунам, ба тилов танга наметам, ҷамъ ку аққайрос. Баъд чӣ рӯтасиё мекунӣ, ки ман кай саломит рафтам? Рӯтасиё кунам. Пачирка камраи ма чипчирки я салон рафти, я салфетка рабуд кардӣ, салфеткаи дастима 30 сомон та гирифтан. Гумша, пач шайтон, ман кай салон рафтам? Кай минҷа мондам, рӯтсиё, пач шайтон. Ман як бор минҷа мондагим, як бор қош чиндагиам, як бор краска кардагиам. Ҳамаи вақти ту якам да буд. Ман дигар салон палон нарафтам. Ман даже мегӯям, ки кадом салоне мерай, чанд суми меша, як бор бирапа. Ман сумша ба худо метам, барои душманот мафтам не. Бе косметика қошим як зана, миҷом як зана, рангу рум як зана. Парвардигор чизе ки додаем, алҳамдулилло, шукрони Алло. Зато ба пои равонам. Ҳамиш як давлата, алҳамдулилло. Дурӯғ нагӯ. Гимша, пад шайтон, кай ма шалом доштем, то ҷила ҷиянам рӯтсиё. Бо бугӯ, ки ба пули меҳнатам шалом кардам. Зани ход қатӣ. Соҳиби мошин шидӣ, соҳиби хона шидӣ. Бо ҳами салонан. Ба ҷод гирифтӣ ча? Рӯтасиё нака. Пад шайтона нигоҳ. Як бои ба давлат ами ти отала. Рӯтасиё кардӣ, пате. Хеле тасиё холашка малакеша, алам холашкат маям. Лезить нака. Дар номуси як кас лезить нака. Мардако бояд тира қичоқ биёянд биқапану тоба кардам. Худо уша дидим дар дари диван нахо ума у бачаи сиси кесае ку хта шакидесай, инам хеле кесае бомба ҳамун тухи важуждат вайронат кардагиетра бо нуфузи амуи чор дона доре, бо нуфузи Фабеликҷон, анам бо нуфузи Фабеликҷон тасиё кардӣ. Лезить нака, ки ба худо қарта меканам. Тасиё нака. Ман ягон бо миҷа ту меонӣ тари бишкофа бинид, як видео да медодӣ дар ҷай бинид хилмай миша баъд девона.